ҳаёти ҳозираи худомон ҳамин миллӣ да ҳамин чизҳои миллӣ месозам ман аврупоӣ не ҳамаш миллӣ. ини тарафи мани инош арӯсҳои суғ ман курси атласос арӯси ҳисор хай ҳар хелайда луфтаком хай мани кампирако пир кишиди безеу меши бачам и мусафедако кампирако мана вай кампирак мусафедак барои духтани ҳар як лухтак таърихро назар карда вобаста ба он чеҳра ва сару либоси лухтакро меофарам, гуфт холаи Муҳибба Мирзомуродова. ӯ вобаста ба урфу одатҳои минтақаҳои кишвар лухтакҳои гуногунро месозад ки ҳар яки он инъикосгари анъанаву маросим буда бо сару либоси хос зебу зина дода шудааст. даврои ҳама арӯсиёи мо ҳамин хел буд ки саростин мегуфтанд ани ина бе ҳамин арӯс намешуд водии ҳисорда ина ҳамин хел қапида меистод даҳани биништа анам хел қапида меистод анамин ина саростин мегум бе ҳамин арӯс намештанд и гардани ина қазоқӣ мегуфтанд ҳамин хел бояд арӯс то ҳаминҷаш ҳамин хел маҳкам бояд мешуд бояд ҳамин хел маҳкам дасташ ҳамин хел паноҳ бояд иста ҳамин хел паноҳ арӯс бояд ҳамин хел иста мана курта сари либос ҳамин хели тоқтиҳои зардӯзӣ буд ҳозирам ҳисориҳо ҳамин доиранавозои шаҳринава бине ҳамин форма қатия мани ина сарсӯзанӣ мегун ҳамин хел бояд сарсӯзанӣ мекарданд ҳама арӯсҳои ҳамун давр дастсарошон ҳамин хел сарсӯзанӣ мекарданд ки ин нумол нағалта ҳамин хел буд хай ҳозирам ҳамин сару либос қати арӯс шаванд зебояй ако ҳамун фатҳа ҳасту ҳавай моли мо нест моли тоҷики мо нест ин моли тоҷики мояй бачам ҳозирам ҳамин форма қати агар ҳамин хел арӯс шаванд зебандаи ҳамин духтарои тоҷики худо монда ба мо ёдрас мешаванд ки ана рӯш симояш ин хел бошаду қошаш ин хеле чашмаш ин хел бошад ин ба вилояти суғ ё ин ки мисол матои сурх дорад шерозаи сурх дорад мегӯяд ин ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон яъне ки аз тарафи Бадахшон буданро далолат мекунад ё ин ки гулҳои баҳории сӯзанӣ духтак бошад минтақаи хатлон аст зардӯзӣ дошта бошад мегӯянд минтақаи суғд аст яъне ки аз ҳар як минтақа будани мисол худи ҳамин Тоҷикистон лухтакҳои гуногун месозанд. номбурда кору аз сохтани лухтакҳои сохти пешин ки аз ришта чӯбу тугмаҳо омода мешуданд оғоз кард ва баъдтар ба офаридани лухтакҳои таҷассумгари симои миллӣ ҳамчун армуғон шурӯъ кард. ӯ қолаби лухтакҳоро аз чӯб тайёр карда сару дасташро алоҳида сохта пайваст мекунад баъдан пойафзол ва дигар либосҳояшро андоза гирифта медӯзад. пластилин қатӣ месозам ҳайкалча месозам ҳамин ҳайкалчая баъд дар болош рӯған мекунаму 7 қават газита даронда мечаспонам киле қатӣ ми газитае ки мепартоӣ газитаҳои партофтагӣ баъди 7 қават часпондан 7 рӯз меиста ки вай қоқ шавад ба махсус корчаи ҳамин хел мебурам и пластилин айдруни вай мегирам қолав шуд ки и қолава ба и қолав ба киле мечаспонам меша калаи луфтаганами ина калаи луфтак шуд кала шуд ана ба ина
гашта ҳамин рангое ки художнико ранг мекунанд, ҳамин ранго қатӣ ранг мекунам. ранг мекунам мана ҷои мӯи сарша, қошу чашм, ҳама ҷоша ранг мекунам. баъд аз ин бо дар рӯш як лаки ҳамин сафед мешакам, лак мешакам ки рӯшанак мешуда лак. ба мӯи сар месозамша, хай гӯшвор мекунам, мана сару ливос мекунам, мепӯшонам, танаша аи чӯво соз мекунам, мана попӯшӣ мекунам шона. пас аз склетша сохтан мисол тугма мемонанд ё ки ба шакли доира рӯи онро мемонанд, ҳатман матои сафед мегузоранд, чунки матои сафед ҳамон ҳангоми симоро нақш кардан, нақши симои ҳамон мисол зан ё ки мард гуфта меофаранд, пурратар намудор менамояд. ҳангоме ки агар симои занро ифодагар шаванд дар ҳамон мато, ҳатман риштаҳои рангаро бештар истифода. аз симои мардро истифода бурдан бештар риштаҳои сиёҳу сафедро истифода мебаранд ва ба тарзи икс, мисол аввал риштаро ба тарзи икс мебанданд. ё ин ки мисол зан шудани бошанд ба он кокулак ҳатман мекунанд, ё ин ки аз турои махсус рӯи молча мекунанд. куртоҳои мисол ба мувофиқи завқи худ аз махсус аз атласҳои мисол либоси атлас, адрас бештар истифода мебаранд. ман аввал луфтакои ҳамин тоҷикӣ даври пеш месохтам. инам хеле луфтако месохтам. баъд аз ин бо ҳамин худомӯзӣ карда бо мана ин луфтакоя сохтам. ман ин луфтакоя сохтам бачам. ин луфтакода мана курти чакан мекунам, куртаҳои атлас мекунам, ҳамин миллида либосҳои милли худамон. ин чаканои аслан кулобиам. ин мо водии ҳисорда зиндагонӣ мекунем. водии ҳисор фақат ҳамин доману остинда гул медухтем пештар, ҳамин чакандузия. хай ман ҳамин чакан медузам, тани луфтаконда бо одамота духта метем. симои лухтаки мардонаро мисол қариб ки дар саросари кишвар якранг месозанд. аз бештар тарзи омода карданаш айнан то риштагардонӣ ба лухтаки занона монанд аст. аммо дар симои мард танҳо рангҳои сафеду сиёҳ бештар истифода мебаранд. мисол аз латапора салла мебанданд ё ки махсус тоқиҳо мекунанд хурд хурд. вай либоси мисол ба мисли ҳамон ҷомое ки мисол тунуктар ҳастанд, ба мисли ҳамонҳо месозанд. миёнашро мебанданд, яъне ки миёнбанд дорад дар худ. яъне ки симои мард аз лухтаки мардина аз зан фарқият дорад. ман рассом нестам, кори рассомия наметонам. он ки худам мана ҳамин сӯзаниҳое ки медузам, ҳамина худам қаламша худам мекашам, ҳамин чаканоя худам мекашам. акур ягон хел дипломи рассомиям надораму рассомам нестам ман. он ки хай ҳамин чӣ ки аз дастам ҳамин мебиё, худам ҳамуқа мекунам. азбаски ман барои сохтани лухтак шавқу рағбати бештар дорам, аз ин рӯ ин кор бароям мушкилӣ надорад. шояд дар рӯзҳои аввал каме мушкилиҳо буданд, вале инсон ки як корро пеш мегирад, вобаста ба мушкилии он бояд то охир расонад. дар он вақт дарк хоҳӣ кард ки муваффақ мешавӣ ё на. ба ғайр аз лухтаксозӣ боз гулдӯзиву дигар корҳо низ мекунам. сар карданаш қиин ай. аввал азоб мекашӣ ки оё метонам наметонам. баъде ки кардӣ метонӣ да. ҳамин ягон кори нест ки одам натона. тамоми кора одамизод аюҳдаш мебаро. қиин нестай, барои ман қиин нестай. ман мегум ки ҳамин ҳайкалаша ки сохтам, аболош вая мекашам, мемонам, мебурам, мечаспонам. хай вақти зиёд мегира. ба ҳар ҳол ман да оқа қиинӣ надора. барое ки худам ай дастам мебиём ин коро. агар дилада шавқ набоша, ҳамина якти ҳамина соз гуфтагида $100 тер намекунӣ. меги ман чо мекунам ина худама ғам дода нағма караи хел кор. вай шавқ ҳама корда шавқ дар кораи бачам. вақте ки мо аз чӯби оддӣ истифода мебарем, риштаи оддӣ истифода мебарем, ҳам кӯдак мисол аз хурдӣ ба омӯхтани рангҳо омода мешавад, ҳам ба ҳунар омӯзӣ машғул мешавад, ҳам саргарми коре ҳаст ки ба беҳудагардӣ намемонад, ё ин ки модар ҳангоми лухтаксозӣ ягон суруде мехонад. ба ин тариқ кӯдак ҷиҳати инкишофи зеҳнияш пурратар мегардад. ҳамин хиёл кардагиам ки фарзандома ки худам таваллуд кардагиам, хиёлам ҳамино ҳамин
همین خیال ده همین چیزی که مهنتی دستی مهنتی همین عذاب کشته یک کاری که کردی همین خیال میشوه همین خیال میشه یگان کس بازم میگه ای خیلی لختک بوده ته من گیرم یک نبیرم برم او میگم نمیدونی این بچه عذاب من نکردگیم هم خیلی من گیرم برم نه. این مادری هنرمند میگوید اکثرا لختک‌های ساختی من در جشنواره‌ها به نمایش گذاشته میشوند. در لختک‌های ساخته من بیشتر رسم و آیین تاجیکان تجسم یافته است. برای مثال سر و لباس و مویهای میده‌باف که خاص بانوان تاجیک است. از این خاطر بیشتر مهمانانی که به تاجیکستان میآیند از آن خریداری میکنند. یعنی با این راه ما میتوانیم فرهنگ خود را به جهانیان معرفی کنیم. همینجا میشینم زیق شده میشینم با یا تلفن میکنن رفتیم فلان جا اینجا اونجا معرکه جمع آمده هنرهای مردمی ای با میریم اونجاها خیلی صحبت میکنیم میبینیم همدیگه خیلی دلم گشوده میشه با وقتم خوش میشه با بیام میشینم بخونم. امروز ما مثال با زنان سال خورده که نوابسته از سن سالشان از 72 بالای هم باشن و میخوریم که شغل دوست داشته سرول یک مهر و محبتی که مادر به فرزند دارد نسبت همین کسب خود دارند که در چرابینی‌های فرهنگی که مثال در داخل جمهوری میشود ما با میخوریم با مثل کودک خود رفتار میکنم نازکانه مثال آنها را معرفی میکنن اینش یا اینکه با هر نام میبرند داماد و عروس و مثال یک نمودی در همون 20 صفحه ها یک نمودی خانه رو میسازن که لختک‌ها موندگی مثال این از آن دولت میکند که کودک‌ها با همین واسطه لختک خانچه بازی گفته یعنی که انعنه تقلیدکاری به نسبت کلان‌ها مینمایند. بسیار میخواهم که همین حاضره همین کلینا همین نبیره ها کنن آینده هیچ ضرر نمیبینن فایده میبینن ضرر نمیبینن همین من میفروشم گویم حاضر یک گودکی شما یا این میگو که اوچه یا داده همین خریده تی مجبور میکنه گیره میکنه چند سو میگویم خریده میتی همین چیزا نه که همین کنن اگر همین کلینا یا نبیره ها کنن آینده میخرن چون ای مگزین میرن یا پلاسماسی خریده که میبیون او اینا میخرن وابسته همین خودی همین جوانای حاضره دیای خیلی کن بسیارتر منده باشه کینوی هم کمتر تماشا کنن یا تلفن همین کارهای هنرهای مردمی در شوق کنن و همین کارهای کنن. حالا که فناوری‌های معاصر رشد کرده است، بازارهای ما را لختک‌های پلاستیکی پر کردند و ساکنان به لختک‌های دستی آنقدر توجه ندارند. من که به این کار سالها ذوق دارم، نوابسته از آنی که خریدار دارد یا نه، نمیتوانم این شغل را ترک کنم. حتی نبیره‌ها نمیگذارند که من کار را ادامه دهم. من عرچه دارم و بالقچه دارم، هر چی قطعی منی چوبا با عرچه میبرم بالقچه همینا قطعی میکنم. میگون اگه پیرشلی بیبی جان غم نتی چه میکنی همی کارا میگم خیلی در شماهون من امینا یادآوری میمونم مردم در ای شماهون در زناتون در فرزنداتون نبیره هاتون در خیلی تیتا میمونه در بالای استینکاتون میمونه شفنیرتون در شماهون یادآوری میمونه همین. این من همین بقلشگاه های 1 لیتره 2 لیتره هسته این بقلشگاه نه همین در ساختم در سرش کلا کردم من تنش این پوشوندم یعنی بقلشگاه های عادی چیزای عادی. هر یک بیبی اگر برای نبیره خود لختک سازد یا اینکه مثال خرجات خانه کمتر میشود نسبت مثال یک لختکی که ما امروز از بازار مثال یا اینکه از مغازه ها دسترس مینماییم حتی تا 200 و 500 بالای است لیکن مدت وی کلان میشود از بین میره هم خرجات خانه کمتر میشه. اگر در خانه مثال خود کودک قطعی مشغول شویم شاید که محصولات های آنها همین اگر مثال در سطح عالی سازیم 20 یا 30 سامان رو در بر گیرد در سطح عالی لیکن ای خیلی گیریم از خود همون خانه چوب هست مثال تگمه هست رشته هست لطه از مثال زیادی کردن همون لباس ملی هنگامی پاره کردن هست دیگر با ما شاید که نه مغازه لازم شود و نه بازار. باغ ایران میریم بسیارتر همین مجلس هایی که میشه من این چیز چند مجلس های آو شد و همین هم خارجی ها آمده بودن که این سیاه پوست های دیگر رو یا آمدگی بودن که
ҳавиё баъди маҷлис ҳамон боғи иран мебурдан намоишгоҳ мо намоиш медодем ва ё бисёр ҳамин хел чизот таваҷҷӯҳ мекарданд мегирифтанд ҳамин хел бисёр шахай ҳамин хел туҳфа медодем туҳфаям медодем тавоқфурӯшо таги тавоқ медодану итутаи хай мегирифтанда ҳамин хел медодем аку лавзи ва ё намедонем ва ё ҳане ки ҳамин чанд сум гӯя ҳамон як коғази доллара мемондан мегирифтан мерафтанд бисёр ҷоҳода мерем мебиён меқапанд ай газит гум ҳамин кали ҳамина ҳамита меҷиқанд хай ба уқа ҷиқидан уқа пачақ намеша сахтакаю ба ҳар ҳол мешикана кохи мешикана оли чандта шикастагиай чандта шикастагиай меҷиқанда ҳамин кани бинем чӣ хеле боша меҷиқанд ин маҳсулоти дастияи дарзаш канда мешава як калаш ҷудо мешава ин ҳамин хел хай баъзан одамон намедонану ба ҳар ҳол манда намефора куҷое ки рафтам ҳатман дар пешаш як одама мемонам ки даст нарасонаи худам ҳо дуртарда меистам ба қавли холаи муҳиба лухтаксозӣ ба назари аксари мардум як чизи оддӣ метобад, аммо дар асл ин тавр нест. Барои омода кардани як лухтак сараввал андеша солим бошад. Муҳимтар аз ҳама барои сохтани ҳамаи ин офаридаҳо илм омӯхтан зарур. Сину соли номбурда аз 70 гузашта бошад ҳам то ҳол китоб мехонаду ҷустуҷӯ мекунад ва анъанаи китобхониро сарчашмаи ҳамаи муваффақиятҳо меҳисобад. хондан набоша ҳамина сохтаям наметонӣ ҳамун кашидаям наметонӣ қаламша кашидаям наметонӣ ҳамин айрӯи ҳамун савод ай бесаводӣ намеша дар ҷои ховат китоб хонсадӣ саёҳат дорӣ ай тамоми дунё бохабарӣ ай тамоми ҷо бохабарӣ ай китоб дӯсти беҳтарини инсон ай барои ҳамин ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фуруғи субҳи доноия барои ҳамин бировард ки пиру ёшу ҷавону ҳама китобхон шаванд ақаллан рӯзи 10-15 саҳифа хоне гуфта фармон бировард ки кабинетода шишта хонанд ай аку дили вайда набоша вайам китоба нигоҳ куна ховаш мебарад о шавқ надорад шавқ нест вай китоба шавқи дилат қатӣ мехонӣ то ҳамин ҷо омадӣ ҳамун қад мекунӣ тезтар корама буд кунам ҳамин давом ҳамина хонам ин давоми ин чӣ шуд давомша хонам китобхонӣ ҳам хел ҳозир одамо кино тамошо мекунанд ҳамин тез иқақ ҷиқида мемонанд тез ҳамин корама кунам ки нагузара кино ай китоб ай кино зиёдтар ай шавқу завқаш. дар фарҳанги мардуми тоҷик лухтакҳо навъҳои мухталиф дошта дар контекстҳои гуногун мавриди корбурд қарор мегиранд. Агар ин нави лухтакҳо барои армоғон истифода бурда шаванд, намуди лухтаке ки дар театр ба кор бурда мешавад тамоман дигар аст. Бобоҷон Сатторов 11 сол инҷониб ба сохтани лухтакҳои театрӣ машғул аст. Офаридани ин гуна лухтакҳо мушкилтар аст, зеро онҳо ҳаракат мекунанд. аз лухтакҳое ки миллӣ ки пеш мо месохтем ё ки муҷассамое ки мо чеҳравое ки гуфтем ку ҳайкалчаое ки месозем ин мушкилиш дар он аст ки яъне лухтакое ки барои театр сохта мешавад ё яъне механика ба забони рус мегӯянд механика доранд яъне ки чашмонаш бояд кушода шавад даҳонаш бояд кушода шавад бо ҷои мешавад истифода бояд баранд ки яъне ки гӯшҳояш бояд истифода шавад. Мо намоише дорем ки зане ки аз пасои девор постоянно як гап гӯш мекунад аз ин хона ба ин хона гап мебарад яъне як зане ки дар аз хабарбару хабарёр бо ҳаст механика ки гӯшаш дароз мешавад и хел барои гӯш кардан бой хел вай мешавад. ин ҳамо аз тарафи коргардон чӣ хеле ки механикае ки ваё мехоҳанд барои ҳамо мо омода карда метиҳем. мана ин лухта ки шумо ҳозир мебинед дар дасти ман аз рӯи намоишномаи гурба рубоба хурус аст ки онро ҳам бобоҷон Сатторов сохтанд дар таҳияи устод Зафар Ҷаводов. ҳам чашмонашон ҳаракат мекунанд мебинед ҳам даҳанаш деде ҳаракат мекунанд ва ба воситаи дасти ҳунарманд дастони он кас ассалому алайкум хурус ман ба ту гуфта будам ки ба рубоб бовар накун у ту чӣ кор кардӣ боз бовар кардӣ ин хел ҳаракат мекунад барои ҳамин барои он ки намоиш ҷолиб биёяд бояд ки лухтакам ана хел бисёр чӣ гӯям аҷоиб сохта шавад. ман дар ин соҳа як чанд бор шогирду тайёр кардам рости гап
аз чӣ сабаб бошад ё ки мушкилаш бисёр барои вай вазбинӣ кард ки то яъне синфи яъне аз синфи 7-8 моҳ гирифта тайёр кардем то синфи 11. вақте ки синфи 11 мешаванд аллакай ба дигар касб мераванд, яъне ки ин касбро барояшон вазбинӣ мекунад, чӣ хеле ки дар дигар соҳа мераванд кор ва фаъолият мекунанд. вақте ки сценарияи намоиш пешниҳод шуд, кори бобоҷонӣ зиёд мешавад, зеро ӯ қаҳрамонҳои асарро аз нигоҳи худ меофарад ки ҳар яки он бояд нозукона тайёр карда шавад. барои ҳама ин бояд чанд касбро омӯхт, мегӯяд Номбурда. ҳам рассомиро донистан дар кор, ба таври аъло ҳам набошад ақаллан 70% донистан дар кор, яъне устои кандакорие ки мо мегӯем дар болои чӯб кандакорӣ мекунанд, инро донистанаш дар кор ва асбобҳое ҳастанд ки бо чӯб кор мекунанд, яъне ки камтарак тасаввурот дар бораи вайҳо доштан дар кор ки кор кардан дар кор. аз ҷиҳати геометрии математикӣ камтарак тасаввурот доштан дар кор ки ҳар як лухтаке ки мо месозем ҳар як таи айрӯи сантиметру миллиметр чен карда баъд сохта мешавад. нозикиёнаш дар ҳамин, агар лухтаки мо аз масалан гирем чашмаш, аз ин чашмаш агар 1 сантиметр ё ки ним сантиметр агар камтарак ё каҷала биёяд ё кам биёяд, ин албатта дар вақти ҳаракат кардани лухтак он халал мерасонад. барои ҳамин якчанд касбро бояд донистан дар кор ки чунки аз ҳудаи касби лухтаксозӣ баромадан дар кор. аввал саррассоми театр Талабшоҳ Саидов эскизҳои онҳоро тайёр мекунад, яъне расмҳои онҳоро тайёр мекунад ва баъд аз он ки дар шӯрои бадиии театр он қабул мегардад ин расмҳо, устод Бобоҷон Сатторов ба сохтани ин лухтакҳо шурӯъ менамояд. албатта ҳоло фикр мекунанд ки ин лухтак будааст, мана не гавдасарон ки сохтани ин лухтак бисёр мушкил аст. як лухтак ман хато накунам, агар як сохтани ҳамин як нои лухтак чӣ қадар рӯз вақтро мегирад. ҳоло 100% тайёр нашудан бояд ки ҳунарманд рафта ҳамун лухтакро як бор дасташ бигирад, бинад чӣ хел ҳаракат мекунад, чӣ хел яъне ки дар дасти вай нағз ҳаст, метавонад ки бо вай ҳаракат кунад, гап занад, вобаста аз он ки лухтак чӣ гуна сохта мешавад, яъне ки таҳиягар чӣ хел лухтакро талаб мекунад. ҷавонои мо яъне кӯдакои мо бисёртар ҳавас доранд намоишномое ки бошанд бисёртар ҳаракат кунанд, чунки агар бисёртар гап истифода баранд ё вай кунанд камтарак ба ёда чӣ хел гӯям дилгир мешавад ё ки хаста мешаванд, чӣ хел ки ҳамин ҳаракат ба таври мусиқӣ бошад ва ё бисёртар қабул мекунанд, нағз қабул мекунанд. дар театри лухтак умуман якчанд намуди лухтакҳо ҳаст лухтакҳое ки бо ин восита ҳаракат мекунанд, лухтакҳое ҳаст ки ба воситаи симчӯб, дастҳои онҳо ба воситаи симчӯб ба ҳаракат медароянд, лухтакҳое ҳаст ки онҳоро панҷагӣ мегӯянд, бо панҷа ба ҳаракат медароянд ва боз намуди ин лухтакҳо ҳаст. як намуди дигар лухтакҳо ин ба воситаи ришта аст. ҳамаи ҳамин лухтакҳоро бояд ки устоди гуфтан мумкин ки бисёр ҳам истеъдоди хуб бояд дошта бошад ки ин гуна лухтакҳоро созад ва хурсандиовар дар театри мо ҳамин хеле як устоди ҷавони болояқат ҳаст, Бобоҷон Сатторов, ки шаборӯз кӯшиш мекунад ҳар вақте ки ягон намоишнаmoи нав рӯи саҳна оварда мешавад, ҳамаи ҳамин лухтакҳое ки ҳозир шумо мебинед маҳсули меҳнати ҳамин кас ҳаст. лухтаксозӣ мисол дар театр ба фикри ман хеле мушкилтар аст, чунки бо дастони худ ҳамаи он нақшҳое ки меофаранд ҳаракат медиҳанд, ҳам дар сухан гуфтан, ҳам дар ҳаракат, ҳам дар симо. мисол кӯшиш менамоянд ки ҳамон ҳунарманд вобаста ба ҳамон симои лухтаки сохтагӣ нақши худро офарад. ба туфайли ҳунараш дар озмуну фестивалҳои ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналхалқӣ фаъолона ширкат варзида, намунаҳои ҳунари дастии хешро барои тамошобинон пешкаш намудааст ва борҳо аз ҷониби меҳмонону ҳаводорон ҳунараш баҳои баланд гирифтааст. Номбурда на танҳо аз рӯи қаҳрамонҳои асари тасвири лухтак омода мекунад, ҳамзамон барои сайёҳон лухтакҳои армуғонӣ ҳам месозад. барои онҳо армуғон чӣ қадар хурд бошад, ҳамон қадар арзиши калонтар дорад, чунки онҳо бештар ба армуғони нисбатан дуртар ва хусусияти миллӣ доштаро қабул мекунанд. барои туристҳо яъне чеҳраи миллии тоҷикӣ, яъне ҳайкалчаҳои яъне духтару писару мусафеду кампиру набераву
модар бо писараш ҳамин хел чеҳраҳои тоҷикона барои туристҳо месохтем ва туҳфа мекардем ва барои чорабиниҳое ки давлатӣ мешавад масалан дар наврӯзгоҳҳо дар стадионҳои калон ман дар онҷа саҳми худамро албатта мегузарам дар онҷа ҳам кор мекунам яъне ба хоҳиши ҳамон коргардоное ки ягон корашон барои ман афтад ман иҷро мекунам. Дар даврҳои пеш дар ҳақиқат як гурӯҳҳое буданд ки бо номи масхарабозҳо онҳо ба воситаи ягон чӯб риштаҳои ҳарранга ки ҳоло шумо дар ин ҷо мебинед хел намуди лухтакора ҳамихеле лухтак сохта дар назди мардум дар тӯи маъракаҳо дар бозорҳо дар ягон чорабаниҳо баромад мекарданд. 2 нафар буданд 3 нафар буданд 2 нафар бо лухтак бозӣ мекарданд як нафар бо ягон асбоби мусиқӣ менавохт. саҳнаи онҳо бошад номаш чодари хаёл ном дошт яъне ки онҳо ҳамон як нафар дар сараш ҳамон чодарро мегирифт хе чодар буд дар сараш мегирифту парда дошт пешаш ба ва бо дасташ ҳам хеле бозӣ мекард ҳамин лухтакора худашон ҳамин лухтакора месохтанд ва ба ҳамин восита мардумро ба шавқ меоварданд. ҳамин системае ки ман дар ҳамин театр сохтаистам ҳамин система дранги ҳамон системае ки дар театри Новосибирск ҳаст яъне як устоди хеле бузург механик бисёр ба дараҷаи олӣ вай устоди ман аст Юра гуфтани як шахс ҳозир ман аз яъне системаи ҳамон кас гирифта дар театри худамон истифода бурдистам. лухтакое ки пеш сохта шуданд бисёр вазношон гарон аст мумкин аз 1 кило зиёдтар аз то 2 кило то 3 кило вазн дошта бошад як лухтаки ваё. ҳамин лухтакое ки ман месозам аз 500 яъне ним кило зиёд вазн надорад яъне сабукан барои ҳунарманд бисёр аст. воқеан ҳам анъанаи лухтаксозӣ агарчи дар назар хеле оддӣ намояд аммо фалсафаи ғаниро дар бар мегирад. тавассути лухтакҳо дар театр наврасон аз фазилатҳои неки инсонӣ муборизаи қувваҳои некӣ бар баъдӣ эҳтироми калонсолон ва интихоби роҳи дурусти зиндагӣ бархудор мегарданд. ин як воситаи хеле муҳиме ки кӯдакро ҳам ба театр ҷалб менамоянд ҳам ба воситаи ин кӯдак мисол дар хона рафта аз падару модари худ ё ин ки дархост менамояд ки ба ман фалон хел лухтак лозим аст шояд ки ҳаминам бошад як роҳи сохтан ҷалби модарон сараввал ба сохтани лухтак аммо аз дигар тараф на дар ҳамаи ҷо мисол инҳо дастрас аст. ҳамине ки мо насли наврас кӯдаконро дар ҳамин рӯҳияи зебогӣ тарбия мекунем аз ин рисолати беҳтарӣ нест чунки хишти аввал гар ниҳад меъмор каш то ба охир меравад дар каш девор каш. аз аввал мо агар чӣ қадар ҳамин насли наврасро тарбияи фарҳангӣ диҳем вай албатта дар оянда одами ба фарҳанг мешавад ва бар замин вай тамошобини тайёр ба театрҳои калон ва аллакай ба балоғат ки расид аллакай вай ҳаваси театри калон мекунад вай опера меравад маҳзака тамошо мекунад драма аллак мебинад дарк мекунад медонад ки театр чист толор чист тамошобин чисту ҳунарманд чист. ман гумон мекунам ки ин бениҳоят хуб аст ва дари мо ҳамеша барои тамошобинони хурдсолу ҳам калонсол ҳамеша кушода аст. хайрулло давлатов низ ҳаёташро ба лухтаксозӣ бахшидааст. ӯ дар муассисаи давлатии театри вилоятии лухтаки афсона дар шаҳри бухтар на танҳо рисолати роҳбариро ба ӯҳда дорад, ҳамзамон дар таҳияи лухтакҳо низ худро масъул мешуморад. ҳаёт худ аз театр оғоз мешавад чунки мо тифлро дар говара мебинем агар гирья кунад ҳатман ягон лухтак нишон медиҳед вай хомӯш мешавад ва гумон мекунам ки рисолати театри лухтак дар он аст ки бояд ки аз ҷиҳати маънавӣ тарбия намудани аллакай насли хурдсол ва наврас ва дар ҳамин замина тайёр намудани одамони бофарҳанг театрдӯст ва гумон мекунам ки айни замон барои тарбияи имрӯзаи насли наврас ва кӯдакон лухтакҳои моро дар театр
ҳабибулло давлатов сарасоми театрамон бисёр як ҳам ҳунарманд аст ки дар саҳна нақшофарӣ мекунанд, ҳам роҳбари театрамон устод хайрулло давлатов ёрдам мерасонанд, чунки худашон ки рассом ҳастанд, ороишгар ки ҳастанд, лухтакҳоро ҳам худашон месозанд ва ҳам ҳабибулло давлатов кӯмак мерасонанд ки нозукиҳои анамун лухтаксозиро бо чӣ гуна бо анамун чӣ мегӯям ба истилоҳ мачалка мегӯем бо паралон бо анамунҳову ва дастонашонро ки яъне ки бо трост лухтакҳо ҳастанд ки бозӣ кардан, яъне ки бо лухтакҳои дастӣ мешаванд ки бо даст онро бозӣ мекунем, нақшофарӣ мекунанд ҳунармандо. Дар ҳамин театри худамон омода месозем. ҳамун чеҳраи кӯдака мебинед, қарсак мезанад, баробари харгушак гап мезанад, харгушакро мегӯяд ин тараф рав, он тараф, бачаҳо ба куҷо равам, аллакай тамоми кӯдакон ин тараф рав, он тараф рав. Аллакай мебинед ки ҳунарманди театри лухтак бо тамошобин аллакай як пайвандӣ дорад. ҳар дафъа мо бояд як чизи нав созем. мана барои оянда як дар репертуармон хари зирак аст, барои ваям аллакай тайёрӣ дида истодем. лухтака мо бештар аз ҳамин чизҳои сабук, барои мисол ман ҳозир мо дарахт сохтаистем, ин дарахт пурра аз паралон аст. Аз паралон аст, чунки мо чиро ба назар мегирем? Мо он ҷиҳатеро ба назар мегирем ки барои як ҷо рафтан. хайрулло давлатов мегӯяд аз оне ки шахс худ рӯи саҳна нақш мебозад, бо лухтак нақш офаридан хеле душвор аст. ҳунарманд бояд тамоми нозукиҳои ҳаракат ва суханбариро ёд гирад. ҳар як гуфтор бояд ба ҳаракати қаҳрамони асар мувофиқат кунад. агар по лозим набошад, мо метавонем ки мана якбора мана бо дута бозӣ мекунем. агар барои чӣ лозим аст? агар театри ҳунарманди театри лухтак бояд ки ҳатто ҷисман бақувват бошад, вай бояд дастҳо машқ кардагӣ бошад. ҳеҷ набошад, агар ҳамто дошта истед, як 2 дақиқа даст монда мешад. ана фарқияти ҳунарманди театри лухтак аз театри дигар дар он аст ки инҷа дастҳо бояд бақувват бошад. ҳатто Сергей Абрасов, яке аз ҳамон асосгузорони театри лухтаки Русия гуфта буд ки дастони ман аллакай бозуонан оҳанӣ шуданд, чунки ман як умр бо лухтак сару кор доштам. 2 даст кор мекард. ана ҳамин ки кор мекунад, баъд мушакҳои даст бақувват мешад. ҳам аз уҳдаи овозхонӣ баромадан лозим аст, яъне ки овозхоние ки мувофиқи характери ана ҳамон персонаж аст, яъне ки харгушак борик аст, яъне ки ба монанди яъне ки ба монанди актёрӣ карда, яъне ки овозхоние ки касбӣ ҳаст, ин хел не яъне ки ба монанди ана ҳамон персонажҳо ҳамоҳанг шуда ва бояд дарки мусиқиро дошта бошанд ҳунармандони мо, бояд ҳаракатҳои саҳнавӣ ва инчунин нутқи саҳнаро низ бояд аз худ карда тавонанд, ки чунки вобастагии калон дорад. дар зери ниқоб, дар пушти ширмае ки лухтакро бо даст бозӣ мекунанд, овози бақувват лозим аст ки ба тамошобин расонда тавонанд. ҳунармандони ҷавон бо ҳунарҳои лухтакронӣ, ҳаракати саҳна, овозхонӣ, рақс, маҳорати актёрӣ, нутқи саҳна ва ғайраҳо машғул мешаванд. қабл аз рӯи саҳна гузоштани асар қобилияти наврасон алалхусус овоз санҷида мешавад, яъне овоз бояд ба садои ҷонварон мувофиқат кунад. кӯдакро фиреб карда намешавад. кӯдак дарҳол худаш медонад ки дар ин ҷо медонанд. ҳозир кӯдакони имрӯзаи мо ҳама чиро медонанд ки дар ин ҷо театри лухтак аст. ҳунарманд одам гирифта дар лухтакро гирифта бозӣ мекунад ва овоз медиҳад. бисёр кӯдакон, чунки ҳозир иттилоот хело ҳам васеъ шудааст, медонанд кӯдакон. ҷои омадагӣ ҳама хеста краска мекунанд, ҷои омадагӣ ҳама медӯзанд, ҷои омадагӣ ҳама бозӣ мекунанд. модо фарқ надорад. ҳатто ҳамоне ки мусиқӣ мемонад, ҳамон ҷош омадагӣ бо баромада лухтакбозӣ мекунад. сабаби он ки мо воҳидҳои кори камтар ки дорем, ба як ҷавономард 40 ҳунар кам аст. барои ҳамин як ҷавономард мо метавонад ки то якбора бо 2-3 лухтакам бозӣ кунад.
ҳоло ҳамин хеле маъмул аст ки дар театрҳои калон як образа як лухтакро қариб 4-5 нафар то 6 нафар иҷро мекунанд. خلاص هنری لختکسازی در فرهنگ مردمی تاجیک موقعی مخصوص داشته از جانب مادر و مادرکلان‌ها بهره استفاده دخترکان خردسال در بازی‌های مختلف، نمایش‌های تئاتری و غیره ساخته می‌شدند که امروز نیز این عنعنه ادامه دارد.